солҳои охир ҳавасмандию дастгирии моддаи ғолибони олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардида, ин омил боиси зиёд шудани шумораи хонандагони болоиққат дар олимпиадаҳои фаннӣ шуда, сафи гирандагони стипендияи раиси шаҳри Душанберо бештар кардааст. бояд гуфт ки дар соли 2021 дар мактаби байналмилалии президентӣ дар шаҳри Душанбе даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фаннӣ барои наврасон аз фанҳои ҷамъиятӣ, гуманитарӣ, синфҳои 7, 8 ва олимпиадаи фаннӣ барои наврасон аз фанҳои табиӣ, риёзӣ баргузор гардид. дар паёми соли гузашта аз тарафи пешвои муаззами миллат бистсолагии омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ барои солҳои 2020-40 эълон гардид ва инчунин озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ва имсол бошад дар паёми имсола озмуни илм фуруғи маърифат аст ва имсол дар байни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе, гимназия ва лицейҳо озмун барои дарёфт намудани ҷоми академияи миллии илмҳои Тоҷикистон баргузор гардид ки дар ин озмун яке аз хонандаи муассисаи мо иштирок намуд ва сазовори дипломи дараҷаи дуюм гардид ва дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳия 5 нафар хонандаи муассисаи мо сазовори ҷойҳои арзанда гардиданд ва роҳхат гирифтанд барои иштирок намудан дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дар сатҳи шаҳр ва дар ин ҷо низ хонандагони мо сазовори ҷойи арзанда насибашон гардид ва айни замон зиёда аз 15 нафар хонандаи муассисаи мо омодагӣ дида истоданд барои иштирок намудан дар озмуни илм фуруғи маърифат аст ва ҳамаи мо медонем ки ҳамасола дар байни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе, гимназия ва лицейҳо олимпиадаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ баргузор мегарданд ва хушбахтона имсол мо ба дастовардҳои зиёд ноил гаштем ва дар ҳангоми иштирок намудан дар олимпиадаи ноҳиявӣ зиёда аз 31 нафар хонандаи муассисаи мо ҷойҳои арзанда насибашон гардид ва роҳхат гирифтанд барои иштирок намудан дар олимпиадаи шаҳрӣ ва ҳангоми иштирок намудан дар олимпиадаи шаҳрӣ зиёда аз 19 нафар хонандаи муассисаи мо ҷойҳои арзанда насибашон гардиданд ва роҳхат гирифтанд барои иштирок намудан дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ва ҳангоми дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намудан 13 нафар хонандаи муассисаи мо ҷойҳои арзанда насибаш гардид. Аз инҳо 3 нафар соҳиби медали биринҷӣ, 1 нафар соҳиби медали нуқра ва 9 нафари онҳо сазовори медали тилло гардиданд. дар олимпиадаи мазкур теъдоди зиёди хонандагон иштирок намуданд. аз ҷумла аз фанҳои ҷамъиятӣ, гуманитарӣ 615 нафар ва аз фанҳои табиӣ, риёзӣ 489 нафар иштирок намуданд. дар ҷамъбасти олимпиада 378 нафар сазовори ҷойи якум, дуюм ва сеюм гардид ки 57 нафари онҳо бо медали тилло, 107 нафари дигар бо медали нуқра ва 214 нафари дигар бо медали биринҷӣ сарфароз гардонида шудаанд. аз рӯи натиҷаҳо хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе бо гирифтани 149 ҷойи ифтихорӣ, 31 медали тилло, 47 медали нуқра ва 71 медали биринҷиро соҳиб шуда мақоми аввалро гирифтанд. мақоми дуюмро хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии вилояти Сух бо гирифтани 97 ҷойи ифтихорӣ, 11 медали тилло, 31 медали нуқра, 55 медали биринҷиро сазовор шуданд. ҷойи сеюм насиби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии вилояти Хатон бо гирифтани 78 ҷойи ифтихорӣ, 11 медали тилло, 19 медали нуқра, 48 медали биринҷӣ гардиданд. дар соли таҳсили 2020-21 дастовардҳои гимназияи рақами 74-и ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар самти иштироки хонандагон дар озмуну олимпиадаҳо бениҳоят назаррас ва хурд арзёбӣ мегардад. аз ҷумла дар даври ҷумҳуриявии олимпиада хонандагони муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумӣ гимназияи рақами 74 ширкат варзида сазовори ҷойҳои бениҳоят хуб гардиданд. дар баробари ин бояд амина қайд кард ки дар олимпиадаи даставии хонандагони синфҳои 5, 6, 7, 8 ва 9 10 муассисаи таълимии мо сазовори 22 ҷой гардиданд ва дар баробари ин аз ҷумла дар байни хонандагони синфҳои 11 4 ҷойи ифтихорӣ дорем ва дар маҷмӯъ дар байни хонандагони синфҳои
5 و 5 و 11 хонандагони гимназияи рақами 74 сазовори 26 ҷои ифтихорӣ гардиданд дар даври олимпиадаи ҷумҳуриявӣ. ва бояд амина тазаккур дод ва қайд намуд ки дар ноҳияи фирдавсӣ дар байни тамоми муассисаҳои таълимӣ ва аз ҷумла дар байни литсею гимназияҳо гимназияи рақами 74 дар ҷои аввал қарор дорад аз ҳисоби ҷойҳои ба даст оварда. тамоми хонандагони мо ки онҳо бештар дар озмунҳои даври ноҳиявӣ ғолибият ба даст оварданд, дар даври шаҳрӣ ғолибията ба даст оварданд, мо сафарбар намудем ба маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи фирдавсӣ ва инчунин маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе ва куллан хонандагони мо дар анамин ду марказ омодагӣ диданд ва аз ҷумла дар гимназияи рақами 74 омӯзгорони бо таҷриба, омӯзгороне ки таҷрибаи бои педагогӣ доранд, таълим медиҳанд, тадрис медиҳанд ва аз ҷумла худи омӯзгорони мо низ бо шогирдон мунтазам кор намуданд, мунтазам кӯшиш карданд ки яъне анамин хонандагони мо дар даври чӣ шаҳрӣ ва чӣ дар даври ҷумҳуриявӣ ғолибията ба даст биёранд. дар воқеъ парвариш ва ташаккули шахсиятҳои босаводу соҳиби маърифат вазифаи асосӣ ва муҳимтарини мактабу маориф ба шумор меравад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди мактабу маориф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда дар паёмашон баён доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмин намудани пешрафти соҳаи илму маориф ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ аз тамоми имкониятҳо истифода карда ба рушди илмҳои техникиву табиатшиносӣ аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад ва доир ба баланд бардоштани сатҳу сифати таълим ҷорӣ намудан ва васеъ гардонидани доираи истифодаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ аз ҷумла шабакаи интернет дар низоми таҳсилот, таъмини самаранокии фаъолияти омӯзгорон ва такмили малакаи педагогии онҳо тамоми чораҳои заруриро амалӣ мегардонад. хушбахтона имсол дар олимпиадаи ноҳиявӣ ки пеш аз ба олимпиадаи шаҳрӣ рохат мегиранд 41 нафар дар олимпиадаи ноҳиявӣ ҷойҳои намоёнро ишғол карданд ва баъдан 41 нафар ба олимпиадаи шаҳрӣ сафарбар карда шуданд ва аз 41 нафар хонандагоне ки бар олимпиадаи шаҳрӣ аз фанҳои гуногун иштирок карданд 12 нафар ҷойҳои сазоворро низ дар олимпиадаи шаҳрӣ мушарраф гардиданд ва дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ имрӯз хушбахтона бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва шуъбаи маорифи ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ва бевосита бо кӯмаку меҳнатҳои шабонарӯзии омӯзгорони муассисаи таълимӣ 14 нафар хонандагон дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок карданд ки аз ин 14 нафар хонандагоне ки дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок карданд 3 нафарашон бо медали тилло ба муассисаи таълимӣ баргаштанд. бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ солҳои охир ғолибони олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявӣ аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ва омӯзгорони онҳо ҳавасманд гардонида мешавад. тибқи қарори мазкур ғолибони ҷойҳои якум бо маблағҳои муайян ҳавасманд гардонида мешавад. ҳамзамон омӯзгороне ки дар омода намудани хонандагон ба олимпиадаҳо саҳми босазо гузоштанд бо мукофотпулӣ қадрдонӣ мешаванд. ман Шарипова Оиша, хонандаи синфи 8-аи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51-уми шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ ҳастам. ҳамасола дар озмун ва олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагон фаъолона иштирок мекунам ва сазовори ҷойҳои намоён мегардам. соли равон низ дар олимпиадаи фаннӣ барои наврасон иштирок намуда дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои якум, дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои якум ва дар даври ҷумҳуриявӣ он яъне даври чорум сазовори ҷои дуюм гардидам. инчунин гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе низ мебошам ва дар оянда мақсад дорам ки дар озмуни илм фуруғи маърифат ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли равон эълон карда шудааст, мехоҳам дар он низ иштирок намуда сазовори ҷои намоён гардам. ман Исфо Салимҷон Анварович хонандаи синфи 10-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50 мебошам. аз соли 2011 дар ин муассиса таҳсил менамоям. фаъолияти эҷодии ман аз синфи 8 оғоз мешавад.
در سال تحصیلی 2018-2019 من در المپیاد فنی مرتبه چهارم از فن زبان انگلیسی در دور ناحیوی جای دوم و در دور شهری سزاوار جای اول گشتم. همزمان گیرنده استیپендیای رئیس شهر گشتم. در سال خونیش 2019-2020 در المپیاد مرتبه چهارم از فن زبان و ادبیات تاجیک اشتراک نموده در دور ناحیوی، شهری و دسته‌ای سزاوار جای اول گشتم. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёмашон ба маҷлиси олии кишвар ба хотири бозам беҳтар барои мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инкишофи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040-ро бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф эълон карданд. барои расидан ба ин ҳадафҳо дар кишвар ҳамасола озмунҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ дар ҳамаи зиннаҳои таҳсилот баргузор гардида, ғолибон аз ҷониби вазорати идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо аз ҷиҳати маънавию моддӣ қадрдонӣ ҳавасманд гардонида мешавад. ما آموزگاران یک قطار اقدام ها گرفته ایستادیم که در این جشن استقلالیت بیشتر و بسیارتر خوانندگان رو با علم های فن های دقیق آماده سازیم. در سال تحصیلی 2020-2021 خوانندگان مؤسسه تعلیمی در دور دوم ناحیوی المپیاد فنی مکتب بچگان 94 نفر خواننده مؤسسه اشتراک نموده، 2 نفر خواننده سزاوار جای یکم، 2 نفر خواننده سزاوار جای دوم، 4 نفر خواننده سزاوار جای سوم گرفتند که در دور سوم جمهوریوی 3 نفر خواننده مؤسسه ما راحت گرفتند. این خواننده ها خواننده صنف 11 صادق زاده رحمان علی از فن حقوق انسان سزاوار جای یکم گشته، بابای و سمیره خواننده صنف 9 از فن فیزیک سزاوار جای دوم شد. بردیه و مدینه خواننده صنف 7 از فن بیولوژی سزاوار جای دوم گردیدند که این همه زحمت های آموزگاران در سال خوانش 2020-2021 بود. اینچنین عبداللطیف ابراهیم خواننده صنف 6 مؤسسه تحصیلات میانه امید اقیم 38 ناحیه سینا در المپیاد دستوی خوانندگان مؤسسوی تعلیمی از فن تکنولوژی یعنی تعلیم مهنت که در مؤسسه دولتی مرکزی کودکان و نورسان شهر دوشنبه شده گذشت سزاوار جای دوم گردید. من بابای و سمیره خواننده صنف 9 مؤسسه تحصیلات میانه امید رقم 38 می باشم. دستاوردهای من در سال خوانش 2021 چنینند: من در المپیاد دور مکتبی ناحیوی شهری اشتراک نموده سزاوار جایهای معین گشتم. من در المپیاد جمهوریوی اشتراک نموده سزاوار جای دوم گشتم. اینچنین من نقشه دارم که در دیگر آزمون‌ها به مثل الفروغ معرفت اشتراک نموده جایهای معین را اشغال نمایم. با دستگیری سرایوسط معارف شهر دوشنبه بهترین چهره‌های نوی صاحب استعداد برای اشتراک فعالانه نمودن به آزمون‌ها روانه کرده می‌شود. به اندیشه متخصصان ساحه آزمون جای مبارزه است و نه همه به آن غالب می‌آید. به نفرانی که سزاوار جای افتخاری و جای یکم، دوم، سوم گردیدند قدردانی مادی و معنوی کرده خواهد شد. هنگامی از طرف سرایوسط معارف شهر دوشنبه و مرکز رشد استعدادهای شهر دوشنبه تحلیل نمودن نتیجه المپیاد مؤسسه مذکور در 10 گونه مؤسسه بهترین وارد گردید و مؤسسه با جایزه و سپاسنامه مکافاتانیده شد. البته برای به دست آوردن چنین دستاوردها، چنین بردباری ها، زحمت آموزگار در اینجا نیز به نظر می رسد و آموزگارانی که خوانندگان مؤسسه را در سطح المپیادهای شهری و جمهوری آماده نمودند و با سپاسنامه ها و افتخارنامه ها مکافاتانیده شدند و خوانندگان نیز هم با دیپلم و افتخارنامه و سپاسنامه ها قدردانی کرده شدند. در برابر این در مکتب پرزیدنتی برای خوانندگان بلوغت در شهر حصار دوری جمهوری المپیاد دستوی از فن‌های جمعیتی، گومانیتاری و طبیعی و ریاضی برای خوانندگان صنف‌های 9
2010 баргузор гардид. дар олимпиадаи мазкур теъдоди зиёди хонандагон ширкат варзиданд. тибқи низомномаи олимпиадаҳо барои фанҳои ҷамъиятии гуманитарӣ 4 соат ва барои фанҳои табиӣ риёзӣ 5 соат вақт ҷудо карда шуд. ташкилу баргузории олимпиадаҳои фанӣ миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии умумии кишвар имкон фароҳам меорад ки истеъдодҳои нав кашф гардад. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззаммон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгириҳои ҳукумати шаҳри душанбе сароясати маорифи шаҳри душанбе имрӯз дар муассиса дастаи олимпӣ таъсис дода шудааст ки хонандагони ин даста дар ҳамкорӣ бо маркази рушди истеъдодҳо пайваста дар талотуи илм ва дониш ҳастанд ва дар даври чоруми ҷумҳуриявӣ 18 нафар хонандагон ғолиб гардида ки бештари онҳо яъне ғолибони фанҳои табиӣ риёзӣ ҳастанд. аз инҳо мо мисол оварда метавонем гулямов раҳим хонандаи синфи 11 аз фани физика, раҳимзода фаридун хонандаи синфи 11 аз фани математика дар даври чоруми ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал ва медали тилло гардиданд. дар қатори ин хонандагон дигар хонандагон Қурбонов Бурхвалӣ хонандаи синфи 10 аз фани математика, улуғбекзода Расулбек аз фани биология ва дар баробари фанҳои табиӣ риёзӣ ғолибони озмун аз фанҳои забони давлатӣ, забони русӣ ва забони англисӣ дар муассиса хеле зиёд ҳастанд. тибқи маълумот дар озмуни навбатӣ 503 нафар бо гирифтани 74 медали тилло, 170 медали нуқра, 260 медали биринҷӣ сазовори ҷои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. аз рӯи натиҷаҳо хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри душанбе бо гирифтани 208 ҷои ифтихорӣ 40 медали тилло, 75 медали нуқра, 90 медали биринҷӣ соҳиби ҷои аввал, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии вилояти Суғ бо гирифтани 115 ҷои ифтихорӣ 12 медали тилло, 51 медали нуқра, 52 медали биринҷӣ сазовори ҷои дуюм ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии вилояти Хатон бо гирифтани 98 ҷои ифтихорӣ 10 медали тилло, 26 медали нуқра, 62 медали биринҷӣ сазовори ҷои сеюм шуданд. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои асосии калидӣ дар сиёсати имрӯзаи давлат ба ҳисоб меравад, зеро рушду нумои ҷомеа маҳз ба маориф вобастагӣ калон дорад. пеш аз ҳама мана дастури супоришҳову ҳидоятҳое ки пешвои муаззами кишвар ба соҳаи маориф диққати ҷиддӣ медиҳад, мо коллективи омӯзгоронро вазифадор мекунад ки сатҳу сифати дониши хонандагон ва касбияти омӯзгоронро баланд бардошта, он вазифаҳои асосие ки дар соҳаи маориф дода шудааст бо як сатҳи баланд ба соҳмо расонем. албатта ғамхориҳое ки имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф барои мо омӯзгорон муайё сохтааст, мо ҳатман вазифа дорем ки ҷавобан ба ин сатҳу сифати таҳсилотро дар муассисаҳо баланд бардошта, вазифаи асосие ки дар назди маориф гузошта шудааст иҷро намоянд. маҳз бо ташаббуси раиси шаҳрамон муҳтарам Рустами Эмомалӣ зиёда аз усул мешавад ки марказҳои рушди истеъдоди хонандагон дар 4 ноҳия ва дар мактабҳо такмил дода шуданд. ин боиси он гардид ки ҳавасмандии хонандагон ва ташаббуси омӯзгорон зиёд гардида, мо дар ин сол тавонистем ки ба бисёр муваффақиятҳо дар ҳаракати олимпӣ сазовор гардем. агар соли гузашта 16 нафар хонандаи мо дар олимпиадаҳои шаҳрӣ рохат гирифта бошад, сазоворҳои ҷойҳои намоён гардида бошанд, имсол 23 нафар хонандаи мо дар шаҳр сазовори ҷойҳои якуму дуюму сеюм гардиданд ва дар ҷумҳурӣ 4 нафар хонандагонамон сазовори медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ гардиданд ки инҳо пеш аз ҳама мана хонандагони лаёқати мо Сорбони Сироҷиддин, хуб Абдухолиқ, хуб ба ғайр аз ин хонандаи синфи 10 мо Исмоилова Лола, Хуҷаёрова ва Лоиқзода ки албатта ташаббуси асосии онҳо боиси муваффақияти мактаб мегардад. ба ғайр аз ин мана бо ташаббуси пешвои муаззами кишвар озмунҳое ки ин фуруғи маърифат аст хуб ташкил шудааст, маҳз дар ҳамин озмун мо хонандагони мо боз саҳм гирифтанд ки зиёда аз 7 нафар хонандагони мо дар даври мактаби иштирок карда ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд. инчунин мана муваффақияти дигари муассисаи мо аз он иборат аст ки дар озмуни гирандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Каримова Ҳусноро сарфароз гардиданд.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махсус равона намуда дар сиёсати иҷтимоӣ ин бахши авзалиятнок ва калиди доштаро яке аз омилҳои асосии таъминкунандаи амнияту собот ва пешрафи тоҷикистони соҳибистиқлол донистааст. дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти баланд бардоштани илму дониши насли наврас ва омода кардани мутахассисони ҷавобгоҳ ба талаботи замон аз рушди бемайлони соҳаи маорифи мамлакат шаҳодат медиҳад. таи солҳои охир бунёду навсозии муассисаҳои таълимӣ дорои шароити муосир ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту лавозимоти замонавӣ аз ҷумла технологияи иттилоотӣ ба роҳ монда шуда бо роҳандозӣ намудани ин тадбир ҷавонону наврасони мамлакат ҳарчи бештару хубтар ба таҳсили босифат ҷалб гардида ҳамчун насли соҳибмаърифат тарбия ва ба камол хоҳанд расид. дар соли таҳсили 2020-21 аз ҳисоби хонандагони синфҳои 5 то 11 хонандагони муассисаи мо фаъолона дар озмунҳои фаннӣ иштирок намуданд ва инчунин сазовори ҷойҳои ифтихорӣ низ то сатҳи ҷумҳурӣ гаштаанд. аз инҳо аз ҳисоби 185 нафар хонандагон дар озмунҳои фаннӣ дар дохили муассиса яъне озмуни дохили муассисавӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои якуму дуюму сеюм ва барои иштирок дар даври ноҳиявӣ рохат ба даст оварданд. ва аз ҳисоби 185 нафар хонанда дар озмунҳои фаннӣ дар сатҳи ноҳия ширкат варзиданд, 16 нафари онҳо ғолибиятро ба даст оварда соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. аз ҳисоби манамин 16 нафар хонандагоне ки дар озмунҳои фаннӣ дар даври ноҳиявӣ ширкат варзиданд, 4 нафари онҳо рохат барои иштирок дар даври шаҳрӣ ба даст оварданд. дар даври шаҳрӣ аз ҳисоби хонандагони синфҳои 11 наботова дилноза аз фани забони англисӣ, маликаи маҳмадсаид аз фани таърихи халқи тоҷик, олимова шукрона аз фани алгебра ва инчунин хонандаи синфи 7 марҳабо дар озмуни фаннии шаҳрӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ, наботова дилноза сазовори ҷойи дуюм дар сатҳи шаҳр, маликаи маҳмадсаид сазовори ҷойи сеюм, марҳабо ва олимова шукрона низ сазовори ҷойҳои дуюм гардиданд, албатта дар даври шаҳрӣ. ва натиҷаи он шуд ки ин хонандагон то даври ҷумҳуриявӣ ширкат варзида дар ҷумҳурӣ низ ғолибиятро ба даст оварданд. наботова дилноза хонандаи синфи 11 аз фани забони англисӣ сазовори ҷойи аввал, маликаи маҳмадсаид аз фани таърихи халқи тоҷик синфи 11 сазовори ҷойи дуюм, марҳабо ва олимова шукрона бошанд. шукрона аз фани алгебра сазовори ҷойи сеюм дар ҷумҳурӣ, марҳабо сазовори ҷойи сеюм аз фани забони русӣ дар ҷумҳурӣ гардиданд. дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар самти ҳаракати олимпӣ хонандагони тоҷик ба бисёр дастовардҳои чашмрас дар сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ ноил гардиданд. мавриди истифода қарор гирифтани муассисаҳои гуногун имкон фароҳам овард ки илму маориф дар кишвар рушд намуда мутахассисони сатҳи ҷаҳонӣ тарбия ва ба камол расонида шавад.